чорабинии фарҳангӣ таҳти унвони ҳунари ман ифтихори ман бо раҳпаймоии ҳунармандон, ҷавонон, донишҷӯёни коллеҷу омӯзгоҳҳо, хонандагони муассисаҳои таълимӣ, кормандони муассисаҳои тиббӣ, маориф ва дигар ташкилоти идораҳои шаҳри Турсунзода аз назди муҷассамаи Шоҳ Исмоили Сомонӣ то маркази шаҳр назди осорхонаи миллӣ дойр намуданд. роҳпаймоии мазкур бори дигар собит менамояд ки дар паёми имсолаи сарвари давлат пешвои муаззами кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эълон гардидани соли 2018 ҳамчун соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ аз ҷониби сокинони шаҳри Турсунзода низ хуш пазируфта шуд. имрӯз дар шаҳри Турсунзода ҳамоиши ҳунарҳои мардумӣ баргузор гардид. ба ҳамагон маълум аст ки дар паёми имсолаи худ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ки 22 декабри соли 2017 ироа гардида буд, соли 2018-ро соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардид. мо тоҷикистониён бо иқдомҳои неки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ҳама рӯза рӯбарӯ мешавем. бешубҳа рушд ёфтани ҳунарҳои мардумӣ метавонад ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳон муаррифӣ намояд ва моро зарур аст ки барои равнақ додани ҳунарҳои мардумӣ кӯшиш ба харҷ диҳем. мо аз маркази касбомӯзии шаҳри Турсунзода ҳамчун ҳунармандони шаҳри Турсунзода имрӯз сарфарози он аст ки дар паёми худашон соли 2018 ҳамчун соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардид. мо аз ин хурсандона аз иқдоми неки пешвои миллат илҳом гирифта ҳар як машғулоте ки имрӯз ҳунарҳое ки дастаранҷии худамонро маҳсуле ки тайёр кардем, хоҳиши он дорем ки имрӯз ҳамчун муаррифӣ намоем дар кишвар, аз беруни он дар меҳмононе ки хориҷа меҳмон мешаванд, сайёҳон мехоҳем ки пешкаши онҳо намоем. дар намоишгоҳ 9 ҷамоати деҳот фаъолона иштирок карда масъули дастранҷи хеш аз қабили табақтарошӣ, сабадбофӣ, кандакорӣ, намадбофӣ, дӯхкашӣ, хӯрокҳои миллӣ ва ғайраро ба намоиш бароварданд. роҳбарияти шаҳри Турсунзода ва аъзоёни ҳакамон аз намоишгоҳ дидан карда ба ҳунару маҳорати кадбонуҳо устоҳои чирадасти турсунзодагӣ баҳои баланд доданд. бо мақсади тараққӣ додани соҳаи сайёҳӣ, муаррифии имкониятҳои сайёҳии мамлакат ва фарҳанги миллӣ дар арсаи байналмилалӣ дар кишвар эълон шудани соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ хело ва маврид мебошад. роҳбарияти шаҳр изҳор дошт ки соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин иқдоми неки пешвои муаззами кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои рушду нумӯ ва эҳёи ҳунарҳои мардумӣ аст. чорабинии мазкурро ҳунармандони бо истеъдоди шӯъбаи фарҳанг бо суруду таронаҳои хеш рангин намуда табъи иштирокдоронро болида сохтанд. аз рафти чунин чорабиниҳои фарҳангӣ ва тарбиявӣ дошта маълум мегардад ки мардуми шарифу сарбаланди Турсунзода шаҳр ба рушди ҳунарҳои миллии хеш боз ҳам саҳми арзанда мегузоранд. Собирҷон Саидов, Зафар Ҳасанов, шаҳри Турсунзода, ҷаҳоннамо.